нав садо аз дил ба дилҳо. дар синни 5 солагӣ падараш вафот кард. дар синни 16 солагӣ мактабро тарк кард. дар синни 17 солагӣ ӯро аз маконе ки кор мекард пеш карданд. дар 18 солагӣ издивоҷ кард. пас аз издивоҷ то 22 солагӣ ба сафи артиш рафт. баъд дар шӯъбаи роҳи оҳан кор кард, аммо пас аз чанде аз кор пеш карданд. ӯ хост таҳсилашро идома диҳад. ба факултети ҳуқуқшиносӣ муроҷиат кард. аризааш рад карда шуд, зеро маълумоти пурраи мактабӣ надошт. ӯ дар ширкати суғурта ба кор даромад. боз ноком шуд. дар 19 солагӣ ҳангоми дар хидмат будан падар шуд. дар синни 20 солагӣ занаш ӯро партофта кӯдакро бо худ бурд. ӯ дар ошхонаи ошпаз шуд ва дар як қаҳвахонаи хурд зарфшӯӣ низ мекард. ӯ натавонист духтарашро, яъне фарзандашро бо худ бигирад. дар ниҳоят ҳамсарашро бовар кунонид, ки ба хона бармегардад. дар синни 65 солагӣ ба сабаби расидан ба синни нафақа ба нафақа фиристода шуд. дар рӯзи аввали ба нафақа баромадан аз ҳукумат ба маблағи $105 чеки аввалин нафақаро гирифт. ӯ тасмим гирифт худкушӣ кунад, зеро дид дигар сазовори зиндагӣ нест. зеро ӯ бисьёр ноком шудааст. ӯ дар зери дарахт нишаста васияташро мехонд. аммо ҳангоми навиштан фикре ба сараш омад. дарёфт танҳо як ҳунаре дорад, ки дар он маҳорат дорад, яъне пухтан. ӯ $87 қарз гирифт, картошка ва мурғ харид. фикри шахсии худашро истифода бурд ва хона ба хона гашта онҳоро ба ҳамсоягони худ мефурӯхт. полковник Сендерс дар синни 88 солагӣ ширкати Kentucky Fried Chicken, яъне ҳозира KFC-ро таъсис дод. дар зиндагӣ ноумедӣ нест ва дар навмедӣ зиндагӣ нест. чун мегӯянд, аз ноумедиҳо басе умед аст, поёни шаби сиёҳ сафед аст.